салому алайкум дӯстони азиз, ба кулли подписчикои гироми қадр. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ кадом шахсе ки трактор мехарад, ина номерои телефонро менависем дар рӯи экран. трактор кор мекунад, мебини аз ҷояш заводин мекунӣ, ҳай мекунӣ рафт. трактор дар шаҳри Панҷакент, ҷамоати деҳоти Фароб. трактор соз, ҳама ҷиҳата кори. ина номерои телефонаша мемонам, занг мезанӣ, иншоалло ки савдо мекунӣ, трактора мебарӣ. трактор вазъияташам соз, кор мекардаги трактор. ва касе ки дар кор ба ҳамин номеро занг мезанӣ, номеро дар рӯи экран менависам. ҷамоати деҳоти Фароб, гузари Ғелониён.